чеҳраи Рустами Ғоибзод низ барои бинандаҳои телевизиони синемо бегона нест. 24 моҳ аст ки ин ҷавони соҳибистеъдод ҳар шоми ҷумъа таби мухлисонашро бо барномаи донистан хуб аст шод мегардонад. Бо шарофати ин барнома бинандаҳо пай бурданд ки Рустами Ғоибзод дорои боз чандин маҳорати дигар аст. Инчунин 2 моҳ мешавад ки баробари донистан хуб аст ӯ шоу барномаи бозӣ бо бинандаро пеш мебарад. дар фазои иттилоотии кишвар ва дар эфири телевизиони синемо ман Рустами Ғоибзод, вале не дар барномаи донистан хуб аст. хуб тӯли 2 сол мешавад ки ана ҳамин гуна оғоз мешавад барномаҳои донистан хуб аст. расо 2 сол қабл ман ин барномаро ба роҳбарияти муассисаи давлатии телевизиони синемо пешниҳод кардам, яъне ин лоиҳаро. хуб роҳбарият ва дигар шахсони мутасадди ин барномаро зери хуб як омӯзиш қарор доданд ва сипас иҷозат доданд барои эфир. хуб дар ин ҷо хуб хостанд ки ман ба як тавре ин барномаро пешниҳод кунам ки тамоман шаклу наву намудаш дар ягон хуб телевизионҳо набошад. ман роҳи ҳаҷвро пеш гирифтам.